хоҷагидорони ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Ховаринг имрӯзҳо машғули кори саҳро буда талош доранд ки дар баробари дигар номгӯи зироатҳо кишти картошкаро бо риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ ва интихоби тухмиҳои хушсифат сари вақт ба роҳ монанд. ин навбат кишоварзон бо истифода аз боду ҳавои мусоид интихоби тухмиҳои аълосифати ба иқлими ноҳия мутобиқ маъракаи кишти картошкаро оғоз бахшиданд. тибқи дурнамо имсол хоҷагидорон бояд дар майдони 605 гектар замин картошка кишт намоянд. то имрӯз дар майдони зиёда аз 20 гектар замин кишти ин нав зироати кишоварзӣ анҷом дода шуда корҳо дар ин самт мароми тоза доранд. кишоварзон кӯшиш карда истоданд ки ҳарчи зудтар дурнаморо таъмин ва майдони кишти картошкаро нисбати солҳои қаблӣ васеътар намоянд ва аз ин ҳисоб даромади хуби иқтисодӣ низ ба даст оваранд. майдони умумии замини кишти ноҳия 6990 гектар ташкил метавонад. дар ин заминҳо сабзавотҳо, картошка, пиёз, бодринг, лубёги эмё кишт карда мешавад. айни ҳол бошад кишти картошка оғоз гардида то охири мавсим нақшаи пешниҳод гардида иҷро карда мешавад. ба иттилои масъулон дар ноҳияи Ховаринг 2277 хоҷагиҳои деҳқонию кооперативҳои истеҳсолӣ фаъолият менамоянд. дастрасии пурраи тухмиҳои аълосифат ва нуриҳои минералӣ рӯҳияи меҳнатдӯстии хоҷагидоронро баланд бардошта умед ба гирифтани ҳосили фаровони ин нав зироат ҳастанд. аз фонди гардиши тухмӣ вазорати кишоварзии ноҳия зиёда аз 20 тонн тухмии нави рескарлек ворид гардидааст ки ба иқлими ноҳия мутобиқ буда айни замон бошад деҳқонон кишт намуда истоданд. хоҷагидорони ноҳияи Ховаринг бо дарки муҳимияти истифодаи самараноки ҳар порча замин барояндани ҳосили хуби зироатҳои кишоварзӣ фаровонии бозори истеъмолӣ инчунин таъмини яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амнияти озуқаворӣ талош намуда истоданд ки заҳмати софдилона намуда ба дастовардҳои хуби меҳнатӣ ноил гарданд. хайри Нисомурӯзода, Муҳаммади Мирзо, ноҳияи Ховаринг, ахбор.